ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловати вақтро аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳои ин соат Ғунчагул Нурализода. Дар иртибот ба ҷашни рӯзи истиқлоли давлатӣ аз номи роҳбарони шарикони байналмилалии кишвари мо ба номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон паёмҳо ва барқиҳои шодбошӣ ворид гардиданд, ки дар онҳо бо арзи ғояти эҳтиром ба сарвари давлати мо ва таманниёти нек ба мардуми Тоҷикистон аз ҷумла навишта шудааст. Муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, лутфан табрикоти самимиамро ба муносибати ҷашни миллӣ рӯзи истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон бипазиред. кишвари шумо дар соҳаҳои иҷтимоӣ ва иқтисодӣ ба комёбиҳои назаррас даст ёфта дар арсаи байналмилалӣ аз обрӯи эътибори шоиста бархурдор гардидааст. равобити Русия ва Тоҷикистон дар рӯҳияи шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ муваффақона рушд мекунанд. давлатҳои мо дар самтҳои гуногун ҳамкории босамар доранд. талошҳои худро дар доираи иттиҳоди давлатҳои мустақил, созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, созмони ҳамкории Шанхай, созмони милали муттаҳид ва дигар сохторҳои бисёрҷониба ҳамоҳанг месозанд. эътминон дорам, ки мо минбаъд низ робитаҳои созандаи дуҷонибаамонро ба нафъи ду мардуми дӯст ба манфиати таъмини амнияту субот дар минтақаи Осиёи марказӣ ҳамаҷониба тақвият хоҳем бахшид. ба шумо муҳтарам Эмомалӣ Шарифович сеҳатмандии комил ва комёбӣ, ба тамоми мардуми Тоҷикистон сулҳу шукуфоӣ хоҳонам. Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин. муҳтарам ҷаноби президент, ба муносибати 34-уми солгарди соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо мардуми дӯсти Тоҷикистон табрикоти самимӣ ва беҳтарин таманниёти хешро иброз менамоям. имрӯз таҳти роҳбарии шумо стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 устуворона амалӣ мегардад ва дар роҳи инкишофи кишвар пайваста комёбиҳои нави хушоянд ба даст меоянд. ҷониби Чин ҳамчун ҳамсояи дӯст ва шарики стратегии ҳамаҷониба дар даврони нави Тоҷикистон аз ин дастовардҳо хушҳол аст. шурӯъ аз оғози соли равон мо бо шумо ду маротиба мулоқоти муваффақона анҷом дода дар робита ба ҳамкориҳои гуногунҷанбаи Чину Тоҷикистон ба мувофиқаҳои муҳим даст ёфтем ва нақшаи нави тавсияи муносибатҳои Чину Тоҷикистонро тарҳрезӣ кардем. Чин омода аст, ки бо талошҳои якҷоя бо Тоҷикистон эътимоди сиёсии мутақобиларо пайваста амиқ гардонида дастгирии ҳамдигариро идома диҳад ва ҳамбастагии роҳбурдҳои рушди кишварҳоямонро тақвият бахшад. як камарбанд як роҳро дар сатҳи сифатан баланд бунёд намуда ҳамчунин эҷоди ҷомеаи сарнавишти муштараки Чину Тоҷикистонро амиқ ва мушаххас созад. ба Тоҷикистон пешрафту шукуфоӣ ва саодатмандию беҳбудӣ орзумандам. раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин. муҳтарам ҷаноби президент, аз номи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ман шумо ва мардуми Тоҷикистонро ба муносибати ҷашни 34-уми солгарди соҳибистиқлолиятон табрик менамоям. ин рӯйдод ҷиҳати таҷлили таъриху фарҳанги ғанӣ ва дастовардҳои миллати бузурги шумо як фурсати махсус аст. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шарикӣ бо Тоҷикистон доштаашро қадр мекунад ва нақши муҳимеро, ки кишвари шумо дар таҳкими суботи минтақавӣ ва бунёди ояндаи амнтару шукуфон барои кишвар мо мебозад эътироф менамояд. ҳамроҳ мо метавонем ба таҳкими заминаи мустаҳками дӯстӣ ва ҳамкорӣ байни миллатҳоямон аз ҷумла дар соҳаҳои мубориза бо терроризм ва истихроҷи маъданҳои муҳим идома диҳем. дар ҳоле ки шумо аз ин рӯзи муҳим ҷашн мегиред, лутфан бидонед, ки мардуми Амрико ва ман бо шумо дар таҷлили пешрафт ва ояндаи дурахшони Тоҷикистон ҳамроҳ ҳастем. ба шумо ва шаҳрвандони давлати шумо суботи пойдор, шукуфои иқтисодӣ ва комёбиҳои бардавом орзумандам. президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп. муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, аз номи мардуми Қазоқистон ва шахсан аз номи худам шумо ва тамоми мардуми бародари Тоҷикистонро бо рӯзи истиқлол аз самими қалб табрику таҳният мегӯям. ин ҷашн, ки ваҳдати миллӣ ва ватандӯстии воқеии мардуми тоҷикро ифода мекунад, бахусус барои ҳамватанони шумо боиси шодмонӣ аст. Тоҷикистон ин санаи фархундаро дар мақоми давлате таҷлил мекунад, ки дорои рушди босуръат ва обрӯи эътибори шоиста дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. комёбиҳои барҷастаи Тоҷикистони соҳибихтиёр бо номи шумо зич пайванданд. таҳти роҳбарии хиратмандона ва бо нуфузи шумо мардум душвориҳои солҳои аввали истиқлолро
паси сар карда давлатдории худро таҳким бахшед ва барои дастовардҳои оянда заминаи устувор гузошт. сиёсати созандаи шумо ки ба пуштибонии қавии мардум асос ёфтааст ба пешрафти дилпуронаи Тоҷикистон дар роҳи рушди устувори иҷтимоию иқтисодӣ мусоидат мекунад. Қазоқистон ва Тоҷикистон дар асоси манфиатҳои бунёдии мардумони мо бо такя ба анъанаҳои бисёр асраи дӯстӣ ва дастгирии ҳамдигарӣ муносибатҳои шарикии стратегӣ ва ҳампаймонии ҳақиқӣ бунёд кардаанд. Итминон дорам ки кори муштараки мо минбаъд низ ба татбиқи иқтидори бузурги ҳамкории Қазоқистону Тоҷикистон ҳам дар сатҳи дуҷониба ва ҳам дар доираи сохторҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ мусоидат хоҳад кард. дар ин рӯзи тантанавӣ ба шумо муҳтарам Эмомалӣ Шарифович дар фаъолияти масъулиятноки давлатӣ дар роҳи беҳбудӣ ва шукуфоии Тоҷикистони бародар комёбиҳои навин орзу дорам. Президенти Ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев. Муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, бо камоли мамнуният ба шумо ва мардуми дӯсти Тоҷикистон таманниёти беҳтарини худро ба муносибати ҷашни миллии Тоҷикистон рӯзи истиқлол мерасонам. Пас аз он ки Тоҷикистон ба истиқлол даст ёфт, таҳти роҳбарии хиратмандонаи шумо дар кишвар ислоҳоти куллии сиёсӣ ва иҷтимоию иқтисодӣ ба амал бароварда шуд. Корҳои бузурги созандагӣ анҷом ёфта, дар тамоми соҳаҳои ҳаётии кишвар натиҷаҳои баланд дастёб гардиданд. Мо ҳамчун мардуми бародар аз рушду инкишофи босуръати мамлакати шумо, комёбиҳои дурахшони он дар арсаи ҷаҳонӣ ва афзоиши обрӯи эътибори байналмилалии он беандоза шодем. Бар ин боварам ки риштаҳои чандинасраи дӯстии мардумони мо минбаъд низ таҳким ёфта, муносибатҳои шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ ки ба усулҳои анъанавии ҳамсоягии нек ва дастгирии ҳамдигар асос ёфтаанд, беш аз пеш рушд хоҳанд кард. Бо истифода аз фурсат ба шумо муҳтарам Эмомалӣ Шарифович саломатии бардавом, хушбахтии оилавӣ дар фаъолияти масъулиятноки давлатиятон комёбиҳои нав ба мардуми дӯсти Тоҷикистон сулҳу шукуфоӣ ва пешрафти афзоянда хоҳонам. Президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев. Муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, ба муносибати рӯзи истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон шумо ва мардуми бародари тоҷикро аз номи мардуми Қирғизистон ва шахсан аз номи худам табрик мегӯям. طول سالهای صاحب استقلالی تاجیکستان در راه تحکیم دولتداری، بهبود نیکواحوالی اهالی و تقویت آبروی اعتبار کشور در عرصه بین المللی به دستاوردهای نظر است نائل گردیده است. اطمینان کامل دارم که همکاری کشورهای ما که به اعتماد همدیگری، دوستی و همسایگی نیک اساس یافته است، من بعد نیز به منفعت آینده درخشان مردمانمان تحکیم خواهد یافت. محترم امامعلی شریفویچ، با شما سیادمندی کامل، بهبودی و در فعالیت دولتیتان کامیابی به مردم تاجیکستان صلح و رشد خواهانم. پرزیدنت جمهوری قرقیزستان صدیر ژاپاروف. محترم امامعلی شریفویچ، از نام مردم و حکومت ترکمنستان همچنین شخصا از نام خودم شرف یابم به مناسبت روز استقلال جمهوری تاجیکستان به شما و تمام مردم کشورتان تبریکات صدقی و تمنیات بهترین را برسانم. باعث خوشحالی است که طی سالهای اخیر نیکواحوالی اجتماعی و اقتصادی تاجیکستان بهبود یافته، نقش آن در حل مشکلات مبرم روزنامه بین المللی به طور فعال افزایش می‌یابد. آمادگی این جانب را برای ادامه سعی و تلاش‌های ضروری جهت به سطح نو برآوردن همکاری‌های ترکمنستان و تاجیکستان تأکید می‌کنم. با استفاده از این فرصت خوشایند به شما از صمیم قلب سلامتی، سعادتمندی و بهبودی به مردم برادر تاجیکستان صلح و پیشرفت و شکوفایی بردوام آرزومندم. پرزیدنت ترکمنستان سردار بردیمحمدوف. جناب آقای امامعلی رحمان، پرزیدنت محترم جمهوری تاجیکستان، تبریکات صمیمانه این جانب را به مناسبت فرارسی 34مین سالگرد استقلال کشور دوست و برادر جمهوری تاجیکستان پذیرا باشد. رابطه‌های برادرانه، فرهنگی و تاریخی دو ملت ایران و تاجیکستان پشتوانه ارزشمند برای همکاری‌های وسیع‌تر در عرصه‌های مختلف است. باور دارم که در پرتو اراده مشترک دو کشور مناسبات دوستانه در مسیر توسعه و تعمیق روزافزون قرار خواهد گرفت و بیش از پیش شاهد گسترش رابطه‌های دوجانبه در راستای منفعت‌های متقابل خواهیم بود. از خداوند متعال سلامتی و موفقیت جناب عالی و رشد و بلندگی مردم جمهوری تاجیکستان را آرزو دارم. پرزیدنت جمهوری اسلامی ایران مسعود پزشکیان.
محترم جناب عالی، من و همسرم با کمال ممنونیت تبریکات صمیمی خودمون را به شما و مردم جمهوری تاجیکستان به مناسبت روز استقلال دولتی ابراز می‌داریم. من بسیار خوشحالم که کشورهای ما رابطه‌های قوی دارند و امیدوارم که دوستی ما باز هم بیشتر تحکیم یابد. آرزوی امیدی من این است که کشورهای ما توانند در یک جایگی برای رسانیدن تأثیر مثبت به حل مسائل تغییر اقلیم و مشکلات محیط زیست که به همه ما در جهان اثر می‌رسانند همکاری نمایند. من و همسرم با کمال خوشنودی بهترین تمنیات خود را به شما و به تمام مردم تاجیک در سال پیش آمد ابراز می‌نماییم. پادشاهی متحده بریتانیای کبیر و ایرلندی شمالی کارل سی. جناب عالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، به مناسبت روز استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با کمال خوشحالی به شما جناب عالی تبریکات صمیمی و آرزوهای نیک خود را با تمنیات سعادتمندی به شما و شکوفایی مردم کشورتان می‌فرستم. امپراتور ژاپن ناروهیتو. برادر عزیز جناب عالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، خدا حفظشان کند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با کمال خوشنودی جناب عالی را به مناسبت روز استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه تبریک و تهنیت گفته برایشان بهترین تمنیات سلامتی و سعادتمندی و برای حکومت و مردم شریف تاجیکستان برادر پیشروی و شکوفایی بیش از پیش را آرزو داریم. خادم حرمین شریفین پادشاه عربستان سعودی سلمان ابن عبدالعزیز آل سعود. جناب عالی، لطفاً تبریکات صمیمانه ما را به مناسبت روز استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بپذیرید. طی دوره سپری شده تاجیکستان در راه تکمیل و از نوسازی همه جنبه‌های حیات جامعه، تأمین سرعت بلند رشد اقتصادی، معرفی نقش خاصه کشور به حیث تشبثکار اقدامات گلوبالی در ساحه آب و اقلیم و تحکیم آبروی آن در جامعه جهانی به کامیابی‌های برجسته نائل گردید. با توفیل سیاست هدفمندانه و پیگیرانه شما مدل وحدت و رضایت ملی تاجیکان مورد توجه بسیار دولت‌ها قرار گرفت. در زمینه آن تاجیکستان مناسبت‌های حسن همسایگی و دوستی را با کشورهای جهان راه‌اندازی می‌نماید که بر اصول‌های برابر حقوقی، سودمندی متقابله و احترام همدیگری اساس یافتند. از شما برای توجه دائمی و علاقه‌مندانه به فعالیت سازمان همکاری شانگهای سهم بزرگ شخصی شما در توسعه همکاری بسیار جانبه در پهنای سازمان صدقاً سپاسگزارم. لطفاً جناب عالی به شما صحتمندی کامل و بهبودی و کامیابی‌های نو بر منفعت تاجیکستان می‌خواهم. دبیر کل سازمان همکاری شانگهای نورالله یرمکبایف. برخیه‌های تبریکی همچنین از نام ولیعهد رئیس شورای وزیران پادشاهی عربستان سعودی محمد ابن سلمان ابن عبدالعزیز آل سعود وارد گردیدند. واریچه پیام و برخیه‌های شادباشی به عنوان پیشوای ملت ادامه دارد. صبح 8 سپتامبر با دستور پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به مردم از زمین لرزه شدید افغانستان آسیب دیده کمک بشردوستانه روان کرده شد. صبح 8 سپتامبر با دستور پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به مردم از زمین لرزه شدید افغانستان آسیب دیده کمک بشردوستانه روان کرده شد. این یاری‌ها که با کاروان پربار ماشین‌های بارکشانی روانه گردید از 24 نامگوی محصولات و مواد ضروری از جمله آرد و روغن، شکر، برنج، رخت خواب، لباس و پایافزال برای کودکان، نورسان و کلانسالان، خیمه‌ها، مصالح ساختمانی ارماتور، تخته، شیفر، سمنت و دیگر مال و محصولات عبارت است. کمک ارسال شده بیشتر از 3000 تانه را تشکیل می‌دهد. این اقدام نشان روشن همدردی مردم تاجیکستان با مردم برادر افغانستان و بازگوی از سیاست بشردوستانه و همسایگی نیک تاجیکستان و پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان است. یادآور می‌شویم که روز 31 آگوست و 1 سپتامبر در افغانستان زمین لرزه شدید به وقوع پیوسته خسارات زیادی مالی و جانی در پی گذاشت. رو افتاده نشوید. هیچگاه روزهای سخت سنگین هم خاصی سر باشد.
مردم افغانستان تنها نمیگذاریم. ما دائم کمک کردیم. رو افتاده نباشه. حیات زندگی خودش مبارزه است. баргузории тантанаҳои идона бахшида ба таҷлили 34-уми солгарди истиқлоли давлатӣ дар пойтахти кишвар идома дорад. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино бо мақсади арҷгузорӣ ба истиқлоли давлатӣ бо ташкили намоиши дастоварду муваффақиятҳои ноҳия ва барномаи рангини фарҳангӣ барои сокинони ноҳия боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Умари Хайёмро шукӯҳу ҷалоли хоса бахшиданд. ҳамкоронамон Сарвинози Нур ва Фирӯзи Ҳусейн гузориш медиҳанд. боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Умари Хайём бо баргузории чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангиву фароғатӣ ба муносибати 34-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳомати дучанд касб кард. дар чорабинӣ раиси Бонки Миллии Тоҷикистон, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино Фирдавс Толибзода, муовини раиси шаҳри Душанбе Абдураҳмон Абдураҳмонзода, раиси ноҳияи Сино Умед Гурезода, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар сохторҳои ноҳиявӣ ширкат варзиданд. намоиши дастовардҳои соҳаҳои гуногуни ноҳия ки дар гулгашту роҳравҳои ин боғи сабзу дилороб бо маҳорати хоса ороиш ёфта буданд, ба таҷлили истиқлоли давлатӣ шукӯҳу ҷалоли хоса зам намуд. нахуст меҳмонон аз намоиши дастовардҳои соҳаҳои саноат, кишоварзӣ, истеҳсоли молу маҳсулоти хӯрокворӣ, ҳунарҳои мардумӣ, варзиш ва фарҳанг ки бо ташаббуси соҳаи маорифи ноҳия, шаҳраку маҳаллаҳо, корхонаҳои саноатӣ ва марказҳои савдо ба маъраз гузошта шуда буд, боздид намуда ба сатҳи баланди ташкил ва ҳунари эҷодкоронаи иштирокчиён баҳои арзанда доданд. намоиши ҳунармандони ноҳия ва суруду таронахониҳо истиқболи истиқлолро пуршукӯҳтар намуд. дар қисмати чорабинии фарҳангӣ бахшида ба таҷлили 34-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино зимни суханронӣ иброз намуд ки маҳз замони соҳибистиқлолӣ шароити мусоид барои рушди ҳамаҷонибаи бахшҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва фарҳангӣ фароҳам оварда шуда, бахусус соҳаи бонкдорӣ бо қадамҳои устувор рушд карда, хизматрасониҳои бонкӣ ба сатҳи стандартҳои ҷаҳонӣ баробар гардонида шуданд. муовини раиси шаҳри Душанбе зимни суханронӣ паёми шодбошии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро ба сокинон расонида таъкид дошт ки истиқлол барои миллати тоҷик сарчашмаи худшиносӣ, худбоварӣ ва пояи давлатдории миллӣ мебошад. бо шарофати сиёсати хиратмандонаву дурбинонаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талошҳои пайгиронаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, имрӯз Тоҷикистон чун кишвари ташаббускор дар масъалаҳои байналмилалӣ шинохта шудааст ки ин мояи ифтихори ҳар як фарди худогоҳу ватандӯст аст. раиси ноҳияи Сино зимни суханронӣ таъкид намуд ки истиқлол барои мо сокинон нишонаи барҷастаи пойдории давлат, бақои симои миллат, рамзи асолату ҳувият, идеалу ормонҳои тарихӣ, шиносномаи байналмилалӣ ва шарафу эътибори ба ҷаҳони мутамаддин пайвастани кишвари соҳиб истиқлоли Тоҷикистон мебошад. дар идома барномаи театрӣ кунонидашудаи шӯъбаи фарҳанги ноҳия ва суруду таронаҳои тараннумгари истиқлолу ватани аҳли ҳунару санъати кишвар ба фазои ҷашн ки дар ин базмгоҳ ҳудуди 1500 нафар сокинону меҳмонон ва афсарону сарбозони ин ноҳияро ба ҳам овард, шукӯҳу таровати тоза бахшид ва истиқлоли кишварро ҳамчун бузургтарин дастоварди таърихии миллат дар симои санъат бозтоб намуд.
фаъолияти давлатӣ муқаддастарин ва бузургтарин дастовард барои мардуми Тоҷикистон мебошад, чунки доштани чунин давлати соҳибихтиёр ва соҳибистиқлол ормони деринаи халқи мо буд. бо дастгириҳои пайвастау заҳматҳои пешвои муаззами миллат, ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати ташаббусгор муаррифӣ гаштааст. тамошои ин барномаи рангини фарҳангӣ ба сокинону иштирокчиёни ин чорабинӣ рӯҳу равони тоза мебахшид. Сокинон бо рӯҳияи болида ва шукргузорӣ аз ин фазои ободу ороми кишвар бо ҳузури худ фазои ин базмгоҳро рангинтар намуда, баргузории ин гуна чорабиниҳоро эҳтиром ва арҷгузорӣ ба истиқлолу озодии ватани маҳбуб номиданд. дар баробари дигар кумитау сохторҳои давлатӣ, роҳбарият ва кормандони суди шаҳри Душанбе низ аз 34-уми солгарди истиқлоли давлатӣ хубу хотирмон бо баргузории як ҳамоиши сиёсӣ истиқбол гирифтанд. гузориш дар ин бора омода шудааст. зимни баргузории чорабинии навбатии масъулини суди шаҳри Душанбе истиқлолиятро ба аҳли кормандон ва дигар шаҳрвандони кишвар муборакбод гуфта таъкид намуданд, ки дастоварди бузургтарини мо дар тӯли 34 соли истиқлолият барқарор намудани сулҳ, суботи комил ва ваҳдати пойдори миллӣ, таъмини рушди устувори иқтисодию иҷтимоӣ ва таҳкими худшиносию ватандорӣ дар миёни тамоми табақаҳои ҷомеаи Тоҷикистон аст ва ин ҳама бо шарофати заҳмату талошҳои миллати соҳиби маърифату фарҳангдӯсти мо ба даст омадааст. воқеан истиқлолият нодиртарин падидаи таърихсозу сарнавиштсози миллати тоҷик мебошад, ки моро ба имрӯзи шукуфоии ватан оварда расонид. истиқлолият ин озодӣ, мустақилияти давлат, рамзи ободию соҳибихтиёрӣ мебошад, ки давлату давлатдорӣ ва рушду нумӯи онро замина мегузорад. ҳамзамон дар идома ҳар як иштирокчӣ ба сухан баромада бобати муҳимият ва чӣ гуна ба даст омадани истиқлолият маъруза карданд. зикр шуд, ки замони ҳуқуқу озодиҳои мардуми мо то ҷое маҳдуд гардида буд, ки шаҳрвандон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо забони модари хеш озодона ҳарф намезаданд, вале ин ҳама мушкилоту маҳдудияти ҳуқуқу озодиҳои мардум зери парчами истиқлол рӯ ба нестӣ овард. пас миллати моро мебояд, ки бо шукргузорӣ аз ваҳдату осоиштагӣ чунин неъмати бебаҳоро ҳифз намоем, зеро пойдорию пояндагии истиқлолият ба ҳар як мардуми кишвар нерӯу тавони тоза бахшида зиндагии ободу ҳаёти осоиштаро таъмин менамояд. истиқлолият ин раванди таърихӣ аст, ки барои мардуми тоҷик, барои миллати тоҷик як сарнавиштсози бузург аст, ки инро дар саҳифаҳои таърихи тоҷик бо ҳарфҳои зарин мемонад. маҳз бо талошҳои асосгузори сулҳваҳдати миллӣ, пешвои миллат барои ин мардум нур бахшид, истиқлол овард, сулҳ овард ва ин неъмати бебаҳоро ҳар як шаҳрванди тоҷику тоҷикистонӣ бояд чун гавҳараки чашм ҳифз намояд. ҳамчунин зимни баргузории ҷаласа гуфта шуд, ки имрӯз дар ҷаҳон давлатҳое вуҷуд доранд, ки барои ба даст овардани истиқлолият пайваста ҷаҳду талош намуда сахттарин рӯзҳоро пушти сар менамоянд, то шаҳрвандонашон дар фазои осудаву ҷомеаи амн ҳаёт ба сар бубаранд. вале ин ҳама ободии ватану зиндагии шоистаи мардум, ки сарчашма аз истиқлоли кишвар мегиранд, барои ҳар яки мо боиси ифтихору фараҳмандист. гуфтам ба маврид аст, ки барои тоҷикон, ки пас аз соҳиб истиқлол гардидани кишвар марҳилаҳои мураккабу ҳассосро аз сар гузаронидан, истиқлолияти давлатӣ арзиши аз ҳама муҳим ва муқаддас ба ҳисоб меравад, чунки ободию осоиштагӣ дар ин кишвар дар муддати кӯтоҳ ба даст наомадааст. ҷашни таърихии 34-уми солгарди истиқлоли давлатӣ дар корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе дар сатҳи баланд таҷлил карда шуд. ба ин муносибат ҷамъомади тантанавӣ доир гардида, кормандони фаъол аз ҷониби роҳбарияти коргоҳ қадршиносӣ гардиданд. тафсилоти бештар дар ин хусус. корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе дар таъмини оби тозаи ошомиданӣ ва фаъолияти бо низоми шабакаҳои обу корезии пойтахт саҳми назаррас дорад. зимни чорабинӣ ба ифтихори 34-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар коргоҳи мазкур баргузор гардид, роҳбари корхона ҳозиринро бо ин санаи муҳими таърихӣ табрик гуфт. аз ҷумла таъкид гардид, ки истиқлоли давлатӣ барои халқи кӯҳанбунёди тоҷик бузургтарин ва нодиртарин дастовард мебошад. маҳз бо азму иродаи қавӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва заҳмати содиқонаи сокинони мамлакат имрӯз самараи истиқлол дар ҳаёти рӯзмарраи мо баръало эҳсос мешавад. дар тоҷикистони соҳибистиқлол дар фосилаи на чандон тӯлонӣ арзишҳои демократӣ,
ҳамчун ҷузъи фарҳанги давлатдории навин пазируфта шуданд ва онҳо ба таҳкими дастовардҳои истиқлолият, ташаккули ҷомеаи шаҳрвандӣ ва институтҳои он, инчунин ба таъмину ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд мусоидати фаъол намуданд. ҳамзамон иброз гардид ки имрӯз корҳои ободонию бунёдкорӣ дар мамлакат бахусус пойтахти азизи мо шаҳри душанбе рӯз аз рӯз вусъати тоза пайдо мекунад. бунёди шумораи зиёди муассисаҳои соҳаи маорифу тандурустӣ, толору майдонҳои варзишӣ, роҳҳои мутобиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалии роҳсозӣ, биноҳои замонавии баландошонаи истиқомативу маъмурӣ ва корхонаҳои хурду калони саноатӣ худ гувоҳи равшани дастовардҳои даврони истиқлол мебошанд. рӯ овардан ба арзишҳои фарҳангӣ, эҳёи расму оинҳои миллӣ моро ба гузаштаи таърихи пурғановати миллати соҳибтамаддуни тоҷик то рафт наздик месозад. имрӯз моро зарур аст ки ба қадри истиқлоли давлатӣ ҳамчун як неъмати бебаҳо бирасем. соҳиб истиқлол шудани тоҷикистон ба миллати мо имконият дод ки бо такя ба таҷрибаи давлатдории кӯҳанбунёд ва фарҳанги ғанӣ роҳи мустақили сиёсиву иҷтимоӣ ва иқтисодии худро интихоб намояд. албатта солҳои нахустин истиқлол осон набуд. кишвар ба озмоишҳои сахт рӯбарӯ гардид, вале бо иродаи қавии миллат ва хиради пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сулҳу субот барқарор шуд. ҳамин сулҳ ва ваҳдат асоси таҳкими давлатдорӣ ва заминаи рушду пешрафти ҷомеа гардид. ба шарофати истиқлол тоҷикистон соҳиби рамзҳои давлатӣ гардид. парчам, нишон ва суруди миллӣ гашт. забон, фарҳанг, анъана ва арзишҳои миллӣ эҳё ва рушд ёфтанд. мо дар ҷаҳон ба номи тоҷикистон шинохта шуда парчами миллии худро бо ифтихор парафшон мекунем. истиқлолият барои ҳар яки мо на танҳо ифтихор, балки масъулият низ мебошад. мо вазифадорем ки арзишҳои истиқлолро ҳифз намоем ва барои ояндаи дурахшони тоҷикистони соҳиб истиқлол саҳмгузор бошем. мавриди зикр аст ки дар идомаи чорабинии тантанавӣ як қатор кормандони фаъоли корхонаи воҳиди давлатии обу коризи душанбе барои саҳми сазоворашон дар пешрафти фаъолияти корхона бо ифтихорномаву дигар тӯҳфаҳои арзишманд қадршиносӣ гардиданд. با ابتکار کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه اسماعیل سامانی در دانشکده عالی سرحدی همایش معرفتی راه اندازی گردید. در کار آن نمایندگان حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان، مسئولین ناحیه، رهبر کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان در شهر دوشنبه و ناحیه اسماعیل سامانی اشتراک و سخنرانی نمودند. در دایره نقشه چهاربینی‌های کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه اسماعیل سامانی جهت سزاوار تجلیل نمودن استقلال دولتی کشور در دانشکده عالی سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان چهاربینی تنتنوی با آراستن دسترخوان عیدانه برگزار گردید. سپس مسئولین کمیته اجرایی مرکزی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان ضمن برآمد خود اشتراکچیان چهاربینی را با افتخار 34مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تهنیت کرده ابراز نمود که پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رئیس معظم حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ارائه پیام همساله خود با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تأکید می‌نمایند که واقعیت و تحولات جامعه جهانی هر یک ما را هشدار می‌سازد که زیرکی سیاسی آمادگی دائمی، احساس بلند وطن دوستی، خودآگاهی و مقدس داشتن و حفظ نمودن ارزش‌های استقلالیت دولتی صاحب استقلالمان را از دست ندهیم. قواهای مسلح یکی از رکن‌های واقعاً بنیادی و سپری مهمترین هر یک دولت و ملت می‌باشد که هنوز در آغاز به استقلالیت رسیدن کشور عزیزمان این نهادی با اعتماد تأسیس یافته راهی خیلی مشکل و سنگین تاریخی را طی نمود و حالا قادر است که امنیت دولت و ملت و حفظ مرز و بوم کشور را کاملا تامین نمود.
менамояд. дар идома дигар иштирокдорони зимни баромадҳои хеш иброз намуданд ки сабақаи муҳимтарини солҳои вазнини ҳаёти халқамон аз он иборат аст ки амалӣ шудани нияту орзуи ҳар як сукини мамлакат пешрафти давлат ва ободии ватан танҳо дар шароити сулҳу оромӣ суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ имконпазир мебошад. ҳамзамон қайд гардид ки имрӯз мебинем ки симои кишвари азизамон аз пойтахти он шаҳри душанбе сар карда то дурдасттарин деҳаҳо ба таври куллӣ дигаргун шудааст. бисёр масъалаву мушкилоти иҷтимоии сокинон бартараф гардидааст ва сатҳу сифати зиндагии мардумамон хеле боло рафтааст, зеро маҳз ба шарофати истиқлоли давлатии Тоҷикистон дар фаъолияти созмонҳои бонуфузтарини байналмилалӣ узвияти комилҳуқуқ ва як овози баробар дорад. ҷомеаи ҷаҳонӣ кишвари моро мешиносад ва пешниҳодҳои онро дастгирӣ менамояд. мо бояд ба қадри ин неъмати муқаддастарину азизтарини ҳаётамон расем. барои ҳимояи ин дастоварди бузурги таърихӣ ҳамеша омода бошем. бо ҳадафи муаррифӣ ва баррасии натиҷаҳо, пешрафт ва дастовардҳои лоиҳаи дастгирии саломатии модарон ва навзодон дар 4 ноҳияи вилояти Хатлон ки бо дастгирии яке аз шарикони стратегияи ҷумҳурии Тоҷикистон Бонки Исломии рушд амалӣ шудааст, ҳамоиш баргузор гардид. Бонки Исломии рушд дар тӯли солҳои ҳамкорӣ дар соҳаи тандурустии кишвар як қатор лоиҳаҳои муҳимро дастгирӣ намудааст. яке аз нахустин ва бузургтарин лоиҳаҳо ин сохтмон ва ташхисондани беморхонаи ҷумҳуриявии бисёрсоҳавӣ дар ноҳияи Данғара мебошад, ки имрӯз барои беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар минтақа саҳми арзанда гузоштааст. бо ҳадафи муаррифӣ ва баррасии натиҷаҳо, пешрафт ва дастовардҳои лоиҳаи дастгирии саломатии модарон ва навзодон дар 4 ноҳияи вилояти Хатлон ки бо дастгирии яке аз шарикони стратегияи ҷумҳурии Тоҷикистон Бонки Исломии рушд амалӣ шудааст, бо иштироки намояндагони вазои тандурустӣ ва соити ахбори умма, намояндагони ҳукумати ноҳияи Данғара ҳамоиш баргузор гардид. ҳадафи ин лоиҳа аз оғози фаъолият то имрӯз аз ҷумла беҳбуди инфраструктураи тиббӣ, баланд бардоштани сатҳи тахассусии кормандони соҳаи тандурустӣ ва беҳтар шудани дастрасӣ ба хизматрасонии модарону навзодон аст. ҳадаф ва арзишҳои сандуқи зиндагӣ ва воситаҳои рӯзгорро шаҳр доданд ки ба дастгирии ҷомеаҳои осебпазир тавассути ташаббусҳои самаранок равона шудааст. чорабинӣ ба ҳайси платформаи муҳими мубодилаи таҷриба, тақвияти робитаҳои байни муассисаҳо ва ҳавасманд кардани тарафҳои гуногун ба ҳамкории минбаъда хизмат менамояд. лоиҳа дар 4 ноҳияи пилотӣ, яъне ки Норак, Данғара, Балҷон, Хуалинг амалӣ гардид ва муҳлати иҷроиши он соли 2024 буд. муваффақона мо ин лоиҳаро анҷом додем. имрӯз ин муассисаҳои тандурустӣ ки ман ҳозир шумо шоҳид будем ба мардум хизмати тиббӣ баландсифат расонда истоданд. мехоҳам қайд намоям ки беҳтарин таҷҳизотҳои муосири тиббии замонавӣ дар ин беморхонаҳо васлу насб гардидааст, ба мардум хизмат расонда истоданд ва имрӯз мардум аз ин таҷҳизотҳо ки мумкин баъзе таҷҳизотҳо ки барои Душанбе мерафтанд, маркази вилоят мерафтанд, дар ҳамин ҷо аллакай ин хизматрасониҳо, масалан МРТ як таҷҳизоти нодири тиббӣ ки имрӯз шумо медонед дар ин ҷо васлу насб кардааст, кор кардааст. бисёр ултрасадои бақувват, мисол сатҳи баланд, дастгоҳҳои лабораторӣ, чӣ хеле ки ҳозир шумо дидед, ҳама ино васлу насб карда ба мардуми ноҳия, ба мардуми минтақа ва ба мардуми кишвар хизмат мерасонанд. ҳамчунин бахшида ба баррасии ин лоиҳа дар меҳмонхонаи Ҳаят Реҷенсии шаҳри Душанбе чорабинӣ доир гардид, ки дар он муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар намояндагон аз вазоити тандурустӣ ва Бонки Исломии рушд ширкат доштанд. ҷои таъкид аст ки бо дастгирии пайвастаи ин лоиҳа ва дигар шарикон интизор меравад ки сатҳи тандурустии модарону кӯдакон дар минтақаҳо боз ҳам беҳтар гардад. ин лоиҳа бо дастгирии сандуқи зиндагӣ ва воситаҳои рӯзгор амалӣ мегардад ва ҳадафи асосии он беҳтар кардани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ва дастрасии модарон ва кӯдакони навзод ба хизматрасониҳои босифат мебошад. бунёди ҳаёт ва воситаҳои зиндагӣ як ташаббуси бисёрҷонибаи донорӣ бо фарогирии $2 миллиард Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад, ки онро Бонки Исломии рушд дар ҳамкорӣ бо бунёди рушди Абу-Даби, бунёди Гейтс, бунёди ҳамбастагии исломӣ барои рушд, маркази кӯмаки башардӯстонаи Шоҳ Салмон ва бунёди рушди Қатар роҳбарӣ мекунад.
ба масъалаи кишоварзӣ дар пойтахт давоми солҳои охир таваҷҷӯҳи хоса равона гардида аст. Зимнан дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе маъракаи ҷамъоварии ҳосили пахта оғоз гардид. Дар раванди ин тадбир намоядагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, масъулини ноҳияҳои пойтахт ва саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ иштирок намуданд. дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе маъракаи ҷамъоварии ҳосили пахта бо рӯҳияи баланд ва иштироки васеъи сокинон ҷараён дорад. ин иқдом дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таҳти роҳбарии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ дар заминаи истифодаи самараноки заминҳои кишт роҳандозӣ гардидааст. роҳбарияти шаҳри Душанбе аз ҷумла муовини раиси шаҳри Душанбе ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ба саҳро баромада аз раванди ҷамъоварии пахта дидан карданд. онҳо бо деҳқонон ва истифодабарандагони замин суҳбат намуда таъкид карданд, ки замин неъмати бебаҳо буда истифодаи оқилонаи он метавонад як манбаи муҳими даромад ва таъминкунандаи бозори дохилӣ бо маҳсулоти босифати кишоварзӣ гардад. таъкид шуд, ки ҷамъоварии пахта на танҳо як иқдоми кишоварзӣ, балки рамзи меҳнату заҳмати содиқонаи сокинон дар шароити шаҳри калон аст. мақомот нақша доранд ин таҷрибаро дар дигар маҳаллаҳои пойтахт низ тавсея бахшанд. дар ихтиёри худ мо 52 гектар замини обӣ кишоварзӣ дорем. кишту кор аз ҷумла 1 гектару 20 сотиқ пахта дорем. каду ҷувори маккаи дон дар кишти такрорӣ кӯшиш кардем. нашунамои ҳамаи зироатҳо хуб аст, аз ҷумла пахта, ки имрӯз чинаки аввал аст бо иштироки намояндаҳои ҳукумати шаҳри Душанбе ва ноҳияи Шоҳмансур оғоз намудем. нашунамои пахта хеле хуб аст. аз рӯи таҷриба боварӣ дорем, ки 35-40 сентнер ҳосил мегирем. ҳамчунин дар ноҳияи Сино низ маъракаи ҷамъоварии ҳосили пахта бо иштироки фаъолонаи сокинон оғоз гардида, чорабинии расмӣ марбут ба оғози ҷамъоварии пахта бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва роҳбарияти ноҳияи Сино баргузор гардид. масъулин аз наздик бо ҷараёни коршинос шуда фаъолияти кишоварзонро дастгирӣ намуданд. пахтакорӣ дар заминҳои ҳудуди ноҳияи Сино имкон медиҳад, ки сокинон дар таъмини бозори дохилӣ бо ашёи хоми ватанӣ саҳмгузор бошанд. чунин иқдом на танҳо рушди иқтисоди маҳаллӣ, балки баландбардоштани сатҳи зиндагии оиларо низ таъмин мекунад. қайд шуд, ки бо шарофати сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти олии кишвар имрӯз шароити мусоид барои фаъолияти кишоварзӣ дар ҳама минтақаҳо, аз ҷумла дар шаҳрҳо муҳайё шудааст. ҷамъоварии пахта илова бар таъмини бозор бо маҳсулоти ватанӣ инчунин як манбаи хуби даромад барои оилаҳо ба ҳисоб меравад. ин маъракаи муҳими истеҳсолӣ на танҳо саҳми аҳолӣ дар рушди иқтисоди кишварро инъикос мекунад, балки ифодагари ҳисси баланди ватандорӣ ва меҳанпарастии мардум мебошад. корҳои ободонию созандагӣ дар шаҳраку маҳаллаҳо дар ҳама самту соҳаҳо идома дорад. дар ин замина бо иқдоми соҳибкорону шахсони саховатпеша ва сокинон тадбирҳои муҳим дар ин самт амалӣ карда мешавад. зимнан дар шаҳраки 63 ноҳияи Фирдавсӣ ҳам чунин иқдом рӯи даст гирифта шуд. инҷо шаҳраки 63 дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе аст. давоми солҳои охир бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва вакилон дар он корҳои ободонӣ тақвият ёфтааст. бо пайгирӣ аз сиёсати бунёдкорона ва пайравӣ аз иқдомҳои созандагии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ободу зебо гардондани кӯчаву хиёбонҳо, вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе аз ҳавзаи интихоботии рақами 63 ҳакимҷон Орифзода дар ин минтақа тадбирҳои созандагиро амалӣ намудааст. таъмири ин қитъаи роҳ аз ҷумлаи чунин иқдомҳо аст. боиси фароҳмандии мо истиқоматкунандагони шаҳраки 63 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе аст, ки дар арафаи таҷлил аз 34 солгарди истиқлолияти комили давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар партави сиёсати бунёдкоронаву созандаи муҳтарам пешвои миллат ва муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ, вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Орифзода Ҳаким Орифҷон 250 метр роҳи мошингарро аз навсозӣ ва таъмир намуданд. дар гузашта нуқтаи партовҷамъкунии қисмати шаҳраки 63 корношам гардида буд. бо ташаббуси вакили номбурда тасмим гирифта шуд, ки партовгоҳи нав бунёд карда шавад. дар ин замина корҳои сохтмонӣ барои бунёди партовгоҳ шабонарӯзӣ ташкил гардид. зимнан бо ҷалби сохтмончиён ва маҳсулоти сохтмонӣ дар муддати кӯтоҳ як партовгоҳи нав сохта шуд. дар раванди корҳои сохтмонӣ
таваҷҷӯҳ ба сифати маҳсулот равона карда шуд, то ки он барои чанд сол баҳри сокинон хизмат расонад. иншооти коммуналӣ як бахши муҳими хоҷагидорӣ дар шаҳраку маҳаллаҳо мебошад. Аз ин рӯ дар навбати аввал ин партовгоҳ дар шаҳраки 63 сохта шуд. баъди анҷоми пурраи корҳои сохтмонӣ, он барои сокинон ва дигар иншооти дар шаҳрак қарор дошта пешниҳод карда шуд. Илова ба партовгоҳ, барои нозирони минтақавии идоракунӣ ва хизматрасонии фонди манзили рақами 7 ноҳия як адад нақлиёти хурди коммуналӣ барои беҳтар гардидани корҳои тамизкорӣ тақдим карда шуд. ман низ тамоми мардумро ба ин ҷашни бузург истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон табрику муборакбод мегӯям. ман низ дар доираи вакили худ тасмим гирифтам ки як қатор корҳои ободониро дар маҳаллаи 63 ноҳияи Фирдавсӣ аз ҷумла сохта ва истифода додани як партовгоҳ ба 15 адад қутӣ, харидорӣ намудани як адади техникаи хизматрасонӣ ба нозирот ва таъмиру азнавсозии 250 метри роҳҳои дохилии маҳалларо ба анҷом расонидам. боз дар оянда барои ободу зебо гардонидани гӯшаи диёрамон саҳми худро мегузорам. ҷои таъкид аст, ки масъулини нозироти минтақавии идоракунӣ ва хизматрасонии фонди манзили рақами 7 ноҳияи Фирдавсӣ талош менамоянд, ки оянда барои тозагии шаҳрак саҳми бештар гузошта, муҳити хуби экологиро таъмин намоянд. маҳаллаи 63 яке аз маҳаллаҳои калонтарини ноҳияи Фирдавсӣ ба ҳисоб меравад, ки дар он норасоии нуқтаҳои партовгоҳ танқисӣ мекашад. маҳз имрӯз аз ҷониби вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Орифзода Ҳакимҷон Ориф як адад партовгоҳ ва 10 қутии партоӣ таъмин намуда сохта ба истифода доданд. иҷрои ин ташаббус дар доираи нақшачорабиниҳои истиқболи ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ шуда, он барои беҳтар гардидани инфраструктураи коммуналӣ дар шаҳраку маҳаллаҳо амалӣ шудааст. ҳайати устодону кормандони донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон 34-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо баргузории аксия экологӣ пешвоз гирифтанд. дар ин рӯз ҳозирин дар дохил ва атрофи муассиса ҳашари дастаҷамонаро доир намуданд. тафсилоти бештар аз раванди баргузории он. баъди иҷрои дастури супоришҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо ташаббуси роҳбарияти донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ва дар доираи барномаҳои тарғиботии баҳри ҳифзи муҳити зист дар донишгоҳ аксияи экологии умуми донишгоҳӣ баргузор гардид. дар чорабини мазкур ҳайати профессорону омӯзгорон, кормандони маъмурӣ ва техникии донишгоҳ, инчунин намояндагони сохторҳои таркибӣ фаъолона иштирок намуда саҳми назарраси худро дар тоза озода нигоҳ доштани муҳити атроф гузоштанд. бо ташаббуси ба истиқболгирӣ яке аз санаҳои муҳими таърихӣ, яъне 34-умин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар саросири ҷумҳурӣ, аз он ҷумла дар шаҳри гулафшони Душанбе аксияи экологӣ рафта истодааст. дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон устодон дар ин рӯзи истироҳат омада ба покизагию гулгул шукуфонӣ ва умуман ободкорӣ камари ҳиммат баста истоданд, ки шумо низ шоҳиди ин ҳолати хеле ҳам хуб ва муфид ҳастед. зимни аксия корҳои ободонӣ, тоза кардани майдончаҳо, ҷамъоварии партовҳо ва зебосозии атрофи ҳудуди донишгоҳ анҷом дода шуданд. ҳамчунин миёни иштирокчиён корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба аҳамияти ҳифзи табиат, истифодаи самараноки захираҳои табиӣ ва рушди фарҳанги экологии ҷомеа роҳандозӣ гардид. дар шанбегӣ ҳозирин изҳор доштанд, ки моро зарур аст, ки ба ғамхориҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба иқдомҳои тозагию ободонӣ саҳмгузор бошем. саҳми ман дар шаҳри ман таҳти чунин унвон дар донишкадаи тарбияти ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмомин Раҳимов бо иштироки васеъ устодону донишҷӯён ва кормандон ҳашари дастаҷамӣ доир гардид. пеш аз оғози ҳашари ободонӣ, роҳбарияти донишкада бо аҳли кормандон ва донишҷӯён суҳбат дуруста баҳри аз ҳар гуна партовҳо тоза намудани гирду атроф вазифагузорӣ намуд. дар ин рӯз ҳашарчиён бештар ба тоза намудани алафҳои худрӯй, партовҳои сахти маишӣ, хазонрезаҳо ва ҷӯйборҳои атроф машғули кор шуданд. ҳамзамон ба тартибдарории дарахту ниҳолҳои ороишии саҳн ва атрофи бинои донишкада аз ҷониби ширкатдорон дар минтақаҳои гуногун амалӣ карда шуд. гуфта мешавад, ки амалҳои тамизкорӣ ба вазъи экологӣ таъсири амиқи худро гузошта, муҳити зистро бо ҳавои тоза ғанӣ мегардонад. бо дарки ин нукта бояд кормандони касбу кори гуногун ва сокинони шаҳр барои ободии як гӯшаи диёр саҳм бигиранд. бо ишора ба ин масъулини донишкадаи тарбияти ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмомин Раҳимов низ бо ташкили ин маърака барои ободии атрофи донишкада саҳм гузоштанд, ки дар ҷараёни он
آموزگاران و دانشجویان اشتراک فعال نداشتند. همزمان در راهرو و میدانچه‌های حدود مؤسسه کارهای تعمیری در دوره 34 سالگی استقلال دولتی ادامه دارد. فعالیت دسته‌جمعانه راهبریت و آموزگاران و دانشجویان دانشکده با حدود مؤسسه محدود نگردید. در اساس نقشه چوربینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه جهت اجرای سروقتی دستور سپارش‌های رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در عرفه تجلیل 34مین سالگرد جشن استقلال دولتی با اشتراک هیئت راهبریت و کارمندان و آموزگاران دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان به نام سید مومن رحیموف در ساحل دریای دوشنبه عکس اکولوژی و حشر دسته‌جمعانه تشکیل کرده شد. در حشر دسته‌جمعانه استادان و آموزگاران راهروهای پیاده‌گذر، اطراف درختان، گرد و اطراف ایستگاه‌ها و ساحل دریای دوشنبه را طبق نقطه‌های جدا گردیده از پرتو و ظرف‌های پلاستیکی تازه نمودند. جای تاکید است که در این تدبیر اکولوژی مسئولین این مؤسسه عالی تعلیمی فعالانه شرکت نموده برای تازگی یک گوشه پایتخت ازمون شهر دوشنبه سهم خود را گذاشتند. آینده نیز تشکیل چنین چوربین‌های اکولوژی در نظر داشته شده است. مسابقه نوبتی سیر جهانی جودو کینگداو گران پری 2025 میباشد. مسابقه روزهای 26 تا 28 سپتامبر در شهر سیندای جمهوری مردمی چین برگزار میگردد. تاجیکستان را در مسابقه 10 جودوچی محمد صالح قواتوف، میرزاد صوفیوف، عابد جیبوف، ابوبکر شیروف، مسعود احمدزاد، سامان محمد بیکوف، محمد جان عبدوجلیل زاده، اهلیه مومینова، الکساندرا کان و ویکتوریا کسیلیووا نمایندگی خواهند کرد. همچنین از 13 تا 21 سپتامبر شهر زاگرب خرواتیا میزبان قهرمانی جهان اوید به گشتین طرزی آزاد و یونونو رومی می شود. تاجیکستان در این مسابقه 5 گشتینگر نمایندگی می کنند. از گشتین طرزی آزاد ایال بلالیوبسکی، عبدالمجید کودیوف، ویکتور راسادین، ماگومد یولویف. از گشتین یونونو رومی باشد ادوارد بابینوشف. بینندگان گرامی، در همین جا میرسیم به فرجام برنامه اطلاعاتی وقت. در فرجام برایتان سلامتی و سربلندی آرزو مندیم. خیر پیروزمند بمانید.